بار دیگر درود دوستان، برمیگردیم به قسمت دومی دیداری دسته استقلال و برخشی شهر ایسور که علاقه اوغوز گردید قسمت دوم و یادوار میشویم امروز هم که در نیمه اول گل یگانه رو از هیئت دسته استقلال فتح‌اللهیف به ثمر رسونید و اون هم باشد پس از یک حمله بود که خیلی موقع آزاد برای فتح‌الله در داخل جریمه‌گوی دسته برخشی به میون اومده بود. قسمت اول با حساب 1-0 همینطور خاتمه یافت و برتری دسته استقلال به پررگی به نظر میرسید. بیایید اکنون در قسمت دوم توجه میکنیم بازم به هیئت دسته ها. این بعد بازم شروع میکنیم از هیئت دسته استقلال. دروازه بود نیکولاس توشیچ، علی شریفوف، ارتیوم برانوفسکی، رومیش جلیلوف، تبریزی دولتمیر، فتح‌اللهیف، احتم نظروف، احسانی پنجشنبه، حسنی محمد جونی حسن، امیربک جورابویف و میکولای زینکو. یادوار میشیم که در هیئت دسته استقلال دو لیگانر است که این هم باشد ارتیوم برانوفسکی و میکولای زینکو هستند. توپ در اختیار فوتبال بازونی استقلال است و کاپیتان دسته استقلال فتح‌اللهیف. سرمربی این دسته باشد محسن محمدیف. توجه میکنیم به هیئت دسته برخچی امید جان ایساقوف، محمد ظریفی عبدالرحیم، آیت الله سفرов، وحدت حمانov، منوچهر سفرов، سعید مختار عظیمov، شیربونی مبادشویف، ضیاءالدین فضیلov، احتم عبداللهیف، دلیر یادگارov و نوریدین همروقلov. سرمربی دسته برخچی شهریزور باشد مبین ارگاشف.
резиши борон аллакай дар шаҳри Истор ба назар мерасад ва дастаҳо бозам рақобатро идома медиҳанд. фикр мекунам зери чунин як борони баҳорӣ бозам бозии футбол ҷолибтару зеботар сурат хоҳад гирифт ва қоидаи бозӣ инҷо вайрон карда мешавад. мо дар майдон дӯстони азиз дар ҳайати дастаи Истиқлол тағйиротро мушоҳида мекунем ки Дилшод Восиев ба майдон омада таҳти рақами 17 ва инҷо бубинед ки чанд нафар аз ҳайати дастаи Истиқлол дар ҳамла қарор доранд. 7 нафар. на мазарат аз ҳайати дастаи Барқчӣ буд ин 7 нафар ки дар хати ҳуҷум қарор доштанд. Алишер Шарипов дарвозабон дигарбора ту ба худи Алишер партофт карда мешавад ва акнун талоши футболбозони Истиқлол барои оғоз намудани ҳамла тӯбзада аз майдон берун карда мешавад, аммо бидуни қоида вайронкунӣ буд ин ҳолат. Амирбек Ҷураббоев аз канор акнун тӯбро ба бозӣ хоҳад даровард аз аут. Никола Стошич пасон муҳофизатгар иштибоҳ мекунад ва инҷо бубинед ки Дилшод Восиев хеле хуб бозӣ кард, вале тӯбро аз даст медиҳанд футболбозони Истиқлол. имконият барои оғоз намудани хеле ҳам ҳуҷуми босуръат ва хавфнок дар иҷрои футболбозони Барқчӣ буд, вале ин вазъият низ бартараф карда шуд. Далер Ёдгоров тӯбро аз аут ба бозӣ медарорад. партофт ба дохили ҷарима гол ва вазъияти хеле ҳам мушкил, аммо ин ҳолат бартараф карда мешавад. тӯб бенатиҷа аз майдон берун шуд. Никола Стошич партофт ба канор ба муҳофизатгар Ахтам Назаров. Алишер партофт ба Табрези Давлатмир. Никола Стошич дастаи Барқчӣ бидуни тӯб бозӣ карданро идома медиҳад. На, бидуни тӯб на. акнун дар ин вазъият тӯбро дар ихтиёри хеш низ гирифта метавонанд футболбозони дастаи Барқчӣ. партофт ба канор ба мавқее ки унҷо таҳти рақами 6 Муҳаммадзарифи Абдураҳим қарор дошт. як партофти нодуруст аз ҷониби Ваҳдат Ҳамнонов боис гардид ки тӯб аз майдон берун шавад. Табрези Давлатмир тӯбро аз аут ба бозӣ медарорад. Ахтам Назаров назарат мепурсам дубакаи футбол бо сабабҳои техникӣ мо натавонистем ки як қисмати ин бозиро тамошо намоем. албатта бо сабаби резиши борони андаке сахт рафти бозӣ барои рӯи эфир овардан қатъ гардид ва инҷо бошад акнун ҳисоб 2-0 ба нафи дастаи Истиқлол гардида ва Фатҳуллоев акнун аз зарбаи ҷаримавӣ тӯбро ба бозӣ медарорад. зарбаи Фатҳулло хеле баландтар тӯб аз майдон берун мегардад. таваҷҷӯҳ мекунем бозам ба ҳолати такрори ҳамин вазъият. дақиқаи 62 дидор аллакай паси сар гардида истодааст. ва акнун зарбаи ҷаримавӣ ба нафи футболбозони дастаи Барқчӣ аст. мутаваҷҷеҳ мешавем ба ин ҳолат ки Табрези Давлатмир қоидаи бозиро тавонист ё ин ки маҷбур гардид ки вайрон намояд ва он ҳам бошад бар муқобили Зиёддин Фузайлов буд. партофт ба дохили ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол. имконияти олӣ барои Ваҳдат зарба ва гол! Гол! Ваҳдат Ҳамнонов ва дарвозаи Никола Стошич гол мезанад дар дақиқаи 62 дидор. ҳисоб 2-1. Барқчӣ ҳамоно зинда аст ва боз ҳам метавонад ки дар идома чунин бозиро идома диҳад, нишон диҳад ва муваффақ ба задани голҳои баъдӣ низ гардад. ҳисоб 2-1.
бозӣ идома меёбад. Аҳтам Назаров дар маркази майдон бо туп. Партофти ӯ ба Канор. Фатҳулло. ирсоли Фатҳулло ҷониби Дилшод Восиев ба марказ буд, аммо онҷо муҳофизатгарони дастаи Барқчӣ хеле хуб бозӣ карданд. Акнун дӯстони азиз, тағйирот дар ҳайати дастаи Барқчӣ низ ворид карда шуда ки таҳти рақами 7 Абдулмумин Забиров ба майдон баромада ва мутаваҷҷеҳ мешавем ки ӯ дар мавқеи ки бозиро идома дода истодааст. Ваҳдат муаллифи голи ягонаи дастаи Барқчӣ, хеле ҳам гузариши хуби ӯ, ирсоли воқеан ҳам зебо ба Канор. Манучер Сафаров хеле ҳам бозии хуб нишон медиҳад, аз як нафар мегузарад, партоф зарба ва бартараф мешавад. Инovat мушкили ҷиддии дастаи Истиқлол дар ҷаримагоҳи худ ба чашм расид ва бубинед ки Ваҳдат Анонов бо Манучер Сафаров чӣ гуна бозии ҷолибро нишон доданд ва партофтои аниқи ин ду футболбозро ки дар хати дифоъ бозӣ мекунанд мушоҳида карда тавонистем мо. Николас Тошич бо муҳофизатгарони дастаи Истиқлол дар чӣ гуна вазъияти ногуҳор қарор гирифтанд якҷо шоҳид гардидем. Фишори навбатӣ ва зарба Николас Тошич чӣ гуна ин вазъиятро бартараф кард. Барои мо шумо айни ҳол акнун голи дастаи Барқчӣ дар ҳолати такрор нишон дода мешавад ки Ваҳдат Анонов дар ҳолати офсайд набуд ва тавонист ки пас аз ду партофти ҳамдастааш аниқтараш инҷо бубинед ки партофро Манучер Сафаров ва Ваҳдат анҷом дод ва Ваҳдат Анонов тавонист ки гол ба самар расонад. Зарбаи кунҷӣ Далер Ёдгоров дар кунҷи майдон аст. бозигузори футболбозони Барқчӣ ва иштибоҳан якдигарро даст дар карда натавонистанд. Футболбозони дастаи меҳмон дидори имрӯза ва кӯшиши футболбозони Истиқлол баҳри оғоз намудани ҳамлаи босуръат буд ки бенатиҷа ба анҷом мерасад. Амирбек омода аст ки тӯбро аз завд ба бозӣ дарорад. Аҳтам Назаров дар назди ӯ қарор дошт, вале ӯ бозам тӯбро ба хати муҳофиза партофт кард. Николас Тошич партофт ба Алишер. фишори футболбозони Барқчиро бубинед. акнун тӯб дар ихтиёри бозигарони дастаи Истиқлол ва метавонад инҷо ҳуҷум бозам хавфноктар идома ёбад. Фатҳуллоев партофти ӯ ба Ақиб. эҳсон буд ки тӯбро ба Табрез ҳаво дод, пас он Аҳтам ва инҷо бошад Амирбек. як паси ноаниқ аз ҷониби Амирбек Ҷурабоев боис гардид ки тӯбро аз даст бидиҳад дастаи Истиқлол. Аҳтам Назаров талоши ӯ дар марказ, тӯбро дар ихтиёри хеш нигоҳ дошта метавонанд футболбозони дастаи Истиқлол. ҳуҷум идома меёбад. Фатҳулло Аҳтам Назаров партофти Аҳтам Назаров ба дохили ҷарима гол ва бубинед ки Дилшод Восиев чӣ гуна омода буд ки тӯбро қабул намояд, вале Ваҳдат Анонов бозам тавонист ки ин вазъиятро бартараф намояд. Табрези Давлатмир. Аҳтам Назаров хеле хуб бозӣ мекунад дар ин ҳолат. Александр Гарбар. Амирбек Ҷурабоев партофт бозам ба Канор. Аҳтам дар маркази майдон хеле бозии хуб нишон дода истодааст. партофт ба Фатҳуллоев. Фатҳулло тӯбро дар ихтиёраш нигоҳ дошта метавонад. Манучер тӯбро зада аз майдон берун кард. ҳуҷуми дастаи Истиқлол идома меёбад, албатта ба воситаи зарбаи кунҷӣ. Фатҳуллоев муаллифи голи аввалин дар дидори имрӯза аз кунҷи майдон тӯбро ба бозӣ медарорад. партофти ӯ ба дохил бартараф шуд. хавф, аммо то ба охир на. Аҳтам Назаров талош кард ки тӯбро ба ҳамдастаҳояш партофт намояд ё ин ки зарба анҷом диҳад. чизе аниқ набуд, вале ба ҳар соне ки набошад барои дастаи Барқчӣ хуб шуд. тӯб аз майдон берун гардид бенатиҷа аз ҷониби футболбозони дастаи Истиқлол ва акнун Ҳомиҷон Исоқов тӯбро ба бозӣ медарорад.
یادآور میشیم بار دیگر دوستان عزیز که دیدار امروزه که در ورزشگاه مرکزی شهریار میان دستاویز استقلال و برقچی پسی سرگشته ایستاده است. بازی و موقف گذاشته دور دوم رقابت‌های لیگ عالی است. پرتافتی خیلی موفق به جریمه گاهی دسته استقلال و در این وضعیت ببینید که نوریدین همراقلوف چگونه تلاش کرد و تا به آخر با سرعت بلند حرکت روی اومد و اما به توپ رسیدن نتوانست این فوتبال باز. و دسته استقلال در موسم امسال تا تنها 5 بازی رو برگزار کرده بود در مسابقات عالی مملکت. پرتافتی نباتی و جریمه گاهی دسته برقچی شهریار و دسته برقچی باشد 6 بازی رو برگزار کرده بود و این بازی هفتم است برای این دسته که ما زمین یک بازی با توقف گذاشته شده بود از در اجرای یا اینکه با اشتراک دسته‌های استقلال و برقچی. یادآور میشیم که محض با سبب اشتراک دسته استقلال در دوره جام کنفدراسیون فوتبال آسیا بود که دسته برقچی با استقلال نتوانسته بودند که بازی دور دوم خود را میان همدیگر برگزار نمایند. احتم توپ را باقی برمیگرداند علیشیر و فشار فوتبال بازونی برقچی را میبینیم. متوجه میشویم به این حالت. توپ زده از میدان بیرون کرده می شود. بازم میخوام که بار دیگر موقع دسته ها رو باز نمایم برای شما که خوجان در صدر است با 13 امتیاز. استقلال همچنین 13 امتیاز دارد ولی باید گفت که خوجان 6 بازی برگزار کرده و استقلال باشد تنها 5 بازی. خطلان با 7 بازی 10 امتیاز دارد و در زینه سوم است و ببینید که شماره با ثمر رساندن گل ها 9 بر 9 برابر است. کوکتوش باشد 9 امتیاز با 6 بازی و شماره گل ها نیز 7 بر 7 برابر است. اما کلوب مرکزی ورزش ارتش پامیر در زینه پنجم، رگارتاد ششم، پنچر هفتم و برقچی که یکی از بدترین موسم‌های خویش را برگزار کرده ایستاده است با 1 امتیاز در زینه هشتم قرار دارد پس از 6 دیدار. اشتباه از جانب محافظتگران این دسته استقلال به نظر رسید ولی در این وضعیت اکنون ببینید که چگونه شیروانی مبادشاهیف توپ رو بازم از دست داد یا اینکه امکانیت خیلی هم فراخی به میان آمده رو استفاده نکرد. حمله نوبتی دسته استقلال. فتح‌الله پرتاف میکنه توپ رو به جریمه گاه. حامد جان ایساقوف دروازه‌بان این دسته برقچی خیلی خوب بازی میکنه در این وضعیت. منوچهر سفرов وحدت حنونов ضربه وحدت در مرکز میدان. ضیاءالدین سعید مختار پرتاف میکنه توپ رو به کنار. هجومی دسته برقچی قطع میگردد ولی توپ در اختیار دسته مهمون است. بازم گزارشی خیلی خوب. خود بازی ویران میشود. بله خود بازی ویران میشود در این حالت و احسان پنجشنبه از پا افتونیده شد. فتح‌الله احسان پس احسان خیلی خوب به جریمه گو و بازم دروازه‌بانی دسته برقچی. دروازه‌بان حامد جان ایساقوف بازم توانست که سرعت خویش را اندکی بلندتر نماید و توپ رو داشته بگیرد. تا 5 دقیقه شد که فوتبال بازون دسته برقچی فعالتر نسبت به استقلال و توپ رو در نزد پای خویش بیشتر از استقلال نگاه داشته توانسته ایستادند. تو بازم توپ را بویی در خط حمله. این وضعیت ببینید که از جانب کی توپ را بوده می شود. از جانب حسین نورماتوف. فتح‌الله سرعتش را بلند می کند و ضیاءالدین فضیلوف نتوانست توپ را از دور باید حمله ادامه می‌یابد. اینجا از جانب شریدین بابایف فقط ببینید که تغییر در حیات دسته استقلال نیز وارد شده که شریدین نیز به میدان برآمده. احتم نظرов علیشیر شریپов
партофт ба Гарбар ҳамла идома меёбад. Табризи Давлатмир дар ҳолати офсайд қарор дошт ва тағйирот дар ҳайати дастаи Барқчӣ низ ба миён меояд. дӯстони азиз, таҳти рақами 20 Зиёиддин Фузайлов аз майдон гирифта мешавад ва шумораи 14 бошад Тоҳир Малодӯстов ба майдон мебарояд. Тоҳир Малодӯстов бештар дар хати ҳамла фаъол аст. Дар идораи қаблии дастаи Барқчӣ ки дар бозиҳои қаблии дастаи Барқчӣ мо ин чизро хуб мушоҳида кардаем ва акнун дар идораи имрӯза бештар аз 15 дақиқа дигар фурсат дораду ки бар муқобили дастаи Истиқлол чунин фаъолии хешро ё ки имконияти хешро истифода барад ва фаъолона бар муқобили дастаи Истиқлол беҳтарин дастаи мамлакат Барқчиро кӯмак намояд. Манучер Сафаров тӯбрабоӣ дар иҷрои футболбозони Барқчӣ буд ва имконият барои оғоз намудани ҳуҷуми хеле ҳам позитсионӣ ва хуб идома дорад ҳуҷум ва мебинем Тоҳир Малодӯстов аз по меафтад. қоидаи бозӣ вайрон мешавад. дӯстони азиз, наздик ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол ва имконияти навбатӣ барои шогирдони Мубин Эргашев ба миён меояд. Дар ин ҳолат Табризи Давлатмир аз по меафзонад дар ин вазъият Тоҳир Малодӯстовро ва ҳуҷуми дастаи Барқчиро қатъ мекунад. мутаваҷҷӯҳ мешавем акнун ба ин ҳолат. ёдовар мешавем ки голи ягонаи дастаи Барқчӣ то ин дақиқаҳоро маҳз пас аз вазъияти стандартӣ Ваҳдат Ҳанунов ба самар расонида буд. имконияти навбатӣ барои футболбозони Барқчӣ шаҳри Ҳисор ба миён меояд. 4 нафар бо ҳамон усули хоси дастаи Барқчӣ дар назди тӯб қарор мегиранд. 3 нафар тӯбро тарк мекунанд. Саид Мухтор Азимов бозигузории дастаи Барқчӣ идома меёбад. Манучер Сафаров зарба. Шеридин Бобоев собиқ футболбози дастаи Барқчӣ шаҳри Ҳисор инҷо тавонист ки садди роҳи зарбаро бигирад ва ён худро начандон хуб низ эҳсос мекунад. Шеридин ёдовар мешавем ки Шеридин Бобоев мавсими гузашта дар ҳайати дастаи Барқчӣ шаҳри Ҳисор бозӣ мекард ва яке аз футболбозони калидии дастаи Барқчӣ низ ба ҳисоб мерафт. ин футболбоз ки мавсими гузашта дастаи Барқчӣ хеле бозӣ хуб нишон дода буд. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад ва бубинед ки дар ин вазъият Шервонӣ Мабадчоев худро хеле бад эҳсос мекунад. табибон зуду сари вақт омада ба Умер Ҳасан. Табризи Давлатмирро чӣ шудааст ки ҳар лаҳза қоидаи бозиро вайрон карда истодааст ва ин навбат акнун довар маҷбур шуд ки ба ӯ корти зард нишон бидиҳад. мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳолати такрор. бале инҷо 100% дағалбозӣ Табризи Давлатмир аён аст ки ӯ чӣ гуна зарба зад ба пои Шервонӣ Мабадчоев ва вазъияти стандартӣ бозам барои шогирдони Мубин Эргашев. Фатҳуллоев дар экранҳои мову шумо. Далер Ёдгуров аз масофаи дур тӯбро ба дохили ҷаримагоҳ ҳаво медиҳад ва бартараф карда шуд акнун. тӯб аз аут ба бозӣ дароварда мешавад ва ҳамоно дар гӯшаву канори ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол талошҳои футболбозони Барқчӣ буд, аммо ин вазъият бесамар ба анҷом расид, зеро ки қоидаи бозӣ вайрон шуд. мутаваҷҷеҳ мешавем ки чӣ гуна қоидаи бозиро вайрон кард футболбози дастаи Барқчӣ. он ҳамошад Саид Мухтор Азимов буд. барои дастаи Истиқлол иҷоза дода намешавад ки аз зимаи майдони хеш берун ояд. мутаваҷҷеҳ шавед ки бубинед дар маркази майдон бозам тӯбро дар ихтиёри хеш мегиранд футболбозони Барқчӣ шаҳри Ҳисор. Саид Мухтор аз по афтонида мешавад. ин навбат аз ҷониби Эҳсони Панҷшанбе ва хеле ҳам хашмгинанд футболбозони Истиқлол.
این گونه بازی کردن بازیگران دسته استقلال البته هم مسیتودی مربیون و هم خودی هر یک فوتبال باز رو در خشم و غضب می‌آورد. ما از دیدن این حالت دور موندیم دوستان عزیز با سبب اونه که حالت تکرار رو میدیم و اکنون بازم در حالت تکراری نوبتی وضعیت رو متوجه میشویم که چگونه وضعیت خوفناک و ضربه نوریدین همروقلوف یکی از اون نفرانی که واقعا هم تلاش‌های زیاد کرده ایستاده است برای اونه که بخشی رو از مغلوبیت راوند. محضری داریم امروزه توبرابوی بازم در اجرای فوتبال بازونی بخشی تلاشی نوبتی به نظر میرسید. تو ارمال دوستوف تو رو در اختیار دست هشنگو داشته نتوانیست. احتم نظرف هجوم ادامه می‌یابد. فتح‌اللهیف توپ را از نزد او نیز میگیرند. قاعده بازی ویران نشده و فوتبال بازونی برقچی امکانیت دارند که اکنون هجوم نوبتی خش را آغاز نمایند. خیلی هم پاسی خوب به داخل جریمه گوی دسته استقلال نیکولا ستوشیچ و نیکولا ستوشیچ توپ را داشته گرفت. دلشد وسیوف تلاش میکند در رقابت با وحدت حنانوف و قاعده بازی را بر مقابل وحدت دلشد ویران میکند. خشم و غضب فوتبال بازان استقلال رو ببینید دوستان عزیز. این هم با سبب اون است که اونها توپ را نمیتوانند در وضعیت‌های خیلی هم حساس از نزد پای فوتبال بازانی برقچی شهریسار ربایند. 100% دلشد وسیوف خود بازی رو ویران کرده بود اینجا. بله رقابت در نیمه میدانی استقلال. توپ در مرکز میدان با دست فوتبال بازی برقچی برخورده. نه با دست فوتبال بازی استقلال برخورده است. دقیقه 80 دیدار پاسی سرگشته ایستاده است. فتوف با داخل جریمه گل توپ به کی رسیده باشد؟ به کسی نه. دروازه‌بان نیکولا ستوشیچ از سر نو توپ رو به بازی خواهد درآورد. تو در اختیاری فوتبال بازونی دسته استقلال و مخصوصا در خطی دیفو سعید مختار در اوتای 3 نفر قرار گرفت. قاعده بازی ویران کرده می شود از جانب سعید مختار و کارت زرد به او. تو با بازی آورده می شود. نه دوبار به کسی اجازه نداده است در این حالت که تو رو با بازی درآورند و می بینیم که قاعده بازی بر مقابل نظیم باباجانوف ویران شد. فرصت خیلی کم گشته ایستاده است برای دسته برقچی برای برابر نمودن حساب یا اینکه با پیش برآمدن. برای برابر نمودن حساب فرصتی کافی دارند فوتبال بازونی برقچی. فتح‌الله از پا میافتد و توپ را از دست میدهد. این فوتبال باز تا جای خود را ناراحت نیز احساس کرده ایستاده است اما هجوم را ادامه میدهند دسته‌های او. احتم توپ را از دست داد. حمله دسته برقچی قاعده بازی ویران کرده می شود و دلشد وسیوف با خشم و غضب میآید. دلشد باید آروم گردد و به موقع خویش برگردد وگرنه دوبار باید که به او جزا بدهد. حمله نوبتی دسته برقچی منوچهر سفر فرتوف به مرکز. اینجا چون به نظر میرسید که با دست بازی کرده باشد عبدالمومن زبیرو ولی نه ارسال به داخل جریمه گل علیشیر شریفov
тубро зада аз майдон берун мекунад. Рафти бозии дастаи Барқчӣ тағйир меёбад оҳиста оҳиста дӯстони азиз. Далер Ёдгоров аз кунҷи майдон тубро ба бозӣ медорад. Дақиқа 83 Дидор. бозигузорӣ дар иҷрои футболбозони Барқчӣ. Партофт ба дохили ҷарима гол. Туброз ба дастури Никола Стошич бармехӯрад. ҳарчи зудтар Никола Стошич тубро ба бозӣ медорад ва Партофт ба хати ҳамла дар иҷрои футболбозони дастаи Истиқлол ҳуҷуми хеле ҳам босурат оғоз карда мешавад. Аллакай дар дохили ҷарима гол Шеридин Бопоев аст. На, футболбозони Барқчӣ ба мавқеҳои хеш баргаштанд. Аҳтам Назаров зарбаҳои қавӣ дорад аз масофаи дур. Зарбаи Аҳтам болотар аз зарбоза аз майдон берун шуд. Ба Дилшод Восиевро мебинем ки ишора дорад бояд ки дар ин вазъият Партофт карда мешуд аз ҷониби Аҳтам. На, чунин зарбаҳо низ хеле ҳам заруранд. навбати аввал нашуд, дуюм нашуд, сеюм ҳатман тӯб мустақим хоҳад рафт. гоҳ-гоҳе чунин таваккалкорӣ дар футбол зарур аст. ҳам ба футбол зебӣ хоса мебахшад ва ҳам имконияти ба самар расондани голҳо бештару бештар мегардад. Алишер Шарипов тубро ба Истиқлол бармегардонад. Фатҳуллоев. Партофт ба Дилшод Восиев. Амирбек Ҷураббоев. тӯб ба канори муқобил ирсол карда мешавад. Фатҳулло бартариятро дастаи Истиқлол то ҳол дар ба нафи худ нигоҳ медорад ва акнун тӯбра бои дар иҷрои футболбозони Барқчӣ. Партофти мувофиқ ба хати ҳамла. тӯб аз майдон берун намешавад. ҳуҷумро идома дода метавонад футболбозони Барқчӣ. бозигузорӣ дар канори рост ва гузаришҳои хеле ҳам олӣ. Мирсо ба дохили ҷарима гоҳ ва дар ҳамин вазъият агар Нуриддин Амроқулов тӯбро барои Абдулмумин Забиров мегузошт, пас воқеан ҳам имконияти олӣ ба миён меомад барои бозингарони дастаи Барқчӣ Шаҳрисор. вале худи Нуриддин Амроқулов талош кард ки зарба анҷом диҳад ба самти дарвозаи Никола Стошич ки ӯ муваффақ гашта натавонист дар ҳамин ҳолат. бозигузорӣ бозам дар хати ҳамла аз ҷониби футболбозони Барқчӣ. Манучер Сафаров як нафар аз ҳамдастҳояшро дар дохили ҷарима гӯ пайдо кард ва иштибоҳи муҳофизатгари дастаи Истиқлолро бубинед. қариб буд ки тӯба дарвоза ҳатто ворид мегардид. бозам Далер Ёдгоров аз кунҷи майдон тӯбро аз зарбаи кунҷӣ ба бозӣ медарорад. Далер Партофти Далер ба ҷаримагоҳ қоидаи бозӣ вайрон мешавад. Дилшод Восиев мутаваҷҷеҳ мешавем ба ҳолати такрор ки чӣ гуна қоидаи бозӣ вайрон гардид. зарба аз пушт буд аз ҷониби бозингари дастаи Барқчӣ. Никола Стошич дасташро дар як ҳолати хеле мушкил тавонист ки кӯмак намояд дар он вазъияте ки аз зарбаи ҷаримавӣ тӯ ба бозӣ дароварда шуда буд ва нагузошт ки голи дуюми дастаи Барқчӣ ба самар расонида шавад. Дилшод Восиев Партофт ба Фатҳулло тӯбро дар рақобат бо Абдулмумин Забиров аз даст дод. ҳамларо инҷо идома медиҳад Нуриддин Амроқулов. тӯб дар майдон боқӣ монда. На, аут ба нафи дастаи Истиқлол аст. дақиқа 87 Дидор аллакай паси сар шуда истодааст ва Фатҳулло ҷароҳат бардошта дӯстони азиз дар нимаи майдони Барқчӣ. довар ба ин ҳолат таваҷҷӯҳ зоҳир мекунад ва рафти бозӣ чанд қат мегардад. Табрези Давлатмир, Алишер Шарипов, Никола Стошич, зарбаи Никола дар маркази майдон. футболбозони Барқчӣ тӯбро дар ихтиёри хеш мегиранд.
ваҳдат таваккал кард бар муқобили Дилшод Восиев ва муваффақ низ гардид. Ҳамларо идома медиҳанд футболбозони Барқчӣ. Дар ин вазъият Шервони Мабадшоев буд, аммо акнун хатти дифои дастаи Истиқлол бозам зери фишорҳои футболбозони Барқчӣ мехоҳанд ки ҳуҷуми навбатиро оғоз намоянд. Шеридин Бобоев аз по афтонида шуд ва бубинед ки Манучер Сафаров ҳарчи зудтар омада аз ӯ бахшиш низ пурсид ва ӯро ба по бархезонд. Ёдовар мешавем ки як сол қабл мавсими гузашта Шеридин Бобоев дар ҳайати дастаи Барқчӣ шаҳри Ҳисор буд ва якҷо бо Манучер Сафаров, Шаҳром Самиев, Ваҳдат Ҳанонов, Оятулло Сафаров ва Саид Мухтор Азимов, Шервони Мабадшоев уман дигар футболбозоне ки дар ҳайати дастаи Барқчӣ ҳастанд якҷо бозӣ мекарданд ва дар мавсими имсола акнун ӯ ба ҳайати дастаи Истиқлол гузашт ва дар айни ҳол яке аз футболбозони фаъоли дастаи Истиқлол низ ба ҳисоб меравад дар мусобиқоти дохилӣ. Ҳамлаи навбатӣ дар иҷрои футболбозони дастаи Истиқлол, зарбаи Фатҳулло аз масофаи дур тӯб аз майдон берун мешавад. Ёдовар мешавем ки Шеридин Бобоев дар айни ҳол дар ҷадвали нишонзанҳои беҳтарини мусобиқоти Лигаи Олӣ қарор дорад бо 3 гол ва умуман агар бигӯем дар садри ҷадвал Наврӯз Рустамов аз дастаи Хатлон аст ки 5 гол ба дарвозаи ҳарифон задааст ва нишонзани беҳтарин дар айни ҳол ба ҳисоб меравад дар мусобиқоти Лигаи Олӣ. Шеридин Бобоев бо Ҷаҳонгир Эргашев ки Шеридин футболбози Истиқлол ва Ҷаҳонгир Эргашев футболбози дастаи Хуҷанд мебошанд бо 3 голӣ дар зинаҳои дуюм ва сеюм қарор доранд. ёдовар мешавем дӯстони азиз ки дастаи Барқчӣ дар даври оянда, яъне дар даври ҳаштум бо дастаи Куктош дар ноҳияи рӯдакӣ рақобат хоҳад кард ва ин дидор рӯзи шанбе санаи 12 май баргузор мегардад. бозии дастаи Истиқлол бошад санаи 9 май бо дастаи дигари шаҳри Душанбе бо дастаи клуби марказии варзиши артиши Помир дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе рӯзи чоршанбе ин дидор баргузор хоҳад шуд. сонияҳои ба шумор то хотимаи вақти асосии дидор боқӣ монда ва Далер Ёдгоров тӯбро аз назди пои Эҳсони Панҷшанбе мерабояд, аммо ҳуҷум идома наёфт, зеро ки хатти дифои дастаи Истиқлол хеле хуб бозӣ мекунад. Ваҳдат Ҳанонов суръаташро баланд кард ва тавонист ки тӯбро дар ихтиёри дастаи Барқчӣ нигоҳ дорад. Манучер Сафаров як партофти тӯлонӣ ба хатти ҳамла. Дар ин вазъият Нуриддин Амроқулов тӯбро дар ихтиёри дастааш нигоҳ надошт. 4 дақиқа вақти иловагӣ таъин карда мешавад дӯстони азиз бо сабаби оне ки дар миёни ин дидор андаке таваққуфҳо буд. ҳуҷуми дастаи Барқчӣ идома меёбад. Тоҳир Маладӯстов партофти ӯ ба канор. Дар ин вазъият чиро мунтазиранд футболбозони Барқчӣ? Ҳарчи зудтар онҳоро зарур буд то ин ки ҷониби дарвозаи Николас Тоши зарба равон намоянд. ҳамлаи навбатии дастаи Истиқлол дар ҳуҷуми ҷавобӣ буд, аммо бозам қатъ карда шуд ин ҳамла. Саид Мухтор Азимов партофт ба Ҳомиҷон Исоқов ба зарбаи дарвозабон дар маркази майдон. тӯбро Саид Мухтор бозам дар ихтиёри хеш мегирад аз ҳайати дастаи Барқчӣ. ҳамлаи Барқчӣ идома меёбад. партофт ба канори чап. тӯб дар майдон боқӣ монда. На, ба аут меравад тӯб. ҳола такрорро мебинем. бале тӯб аз майдон берун шуда буд. авака 1 дақиқаи вақти изофа низ паси сар шуд. ҳамлаи навбатии дастаи Истиқлол. Дилшод Восиев партофт ба Фатҳулло суръати худро баланд мекунад. Фатҳулло тӯбро дар ихтиёри худ мегирад ва дар ҷаримагоҳи Барқчӣ қарор дорад. партофт ба Дилшод. зарбаи Дилшод Восиев. тӯб аз майдон берун шуд ва зарбаи кунҷӣ ба нафъи футболбозони Истиқлол аст. ин ҳам бубинед Фатҳулло чӣ гуна талош кард ва гузашт аз Ваҳдат. пасун Дилшод ва зарбаи Дилшод баландтар. На, инҷо Манучер Сафаров дар ин вазъият халал ворид кард ба Дилшод.
ҳомидҷон исоқов дарвозабон дасташро аз голи сеюм наҷот медиҳад ва зарбаи ӯ ба хати ҷаримагӯҳи дастаи Истиқлол буд. Ахтам Назаров, Табрези Давлатмир, партофти Табрез ва тӯб аз майдон берун карда мешавад аз ҷониби Манучер Сафаров. Фатҳулло воқеан ҳам дар ҳамин ҳолати охир талоши хуб кард, аммо бахти ӯ андаке баландӣ накард то ин ки худ зарба анҷом диҳад ва дар ҳолате ки аз ваҳдат гузашт пас дод ба Дилшод Осиев, аммо сади роҳи Дилшодро низ гирифтан муҳофизатгарони дастаи Барқчӣ. Табрези Давлатмир тӯбро ба дастаи худ бармегардонад бо кӯмакҳои Эҳсони Панҷшанбе. Шеридин Бобоев, Шеридин инҷо чунон ба назар мерасад ки вақтро кашовол медода бошад ин футболбоз ва қоидаи бозиро низу вайрон кард. ҳомидҷон исоқов вақт ба анҷом нарасида довар садои шакиқешро баланд мекунад ва бо ҳисоби 2-1 дастаи Истиқлол дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор дастаи Барқчии шаҳри Ҳисорро мағлуб менамояд. инҷо акнун мо имконият дорем ки дар ҳолати такрор голҳоро бозам бубинем ва ҳамчунин ҳолатҳои ҷолиби дидори имрӯзаро ки аллакай дар варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ба анҷом расида. бубинед, аввалан фориғболии футболбозони дастаи Барқчӣ дар хати дифоъ буд ки дар ин вазъият Миколай Зенко имконият пайдо кард ки як партофти головар ба номаш сарф намояд ва тӯбро ба Фатҳулло ҳаво дод ва Фатҳулло тавонист ки голи аввалини дидори имрӯзаро ба самар расонад. ва ҷашнгирии махсуси ӯро мебинем. Инҷо голи дуюм ба мо шумо нишон дода мешавад ва ки голи дуюмро ба самар расонида? Шеридин Бобоев, собиқ футболбози дастаи Барқчӣ ва акнун голи дастаи Барқчиро мебинем ки Ваҳдат Ҳанонов ба самар расонид. дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо гузориши мустақим мо аз варзишгоҳи марказии шаҳри Ҳисор ба анҷом мерасад. Иномиддин Аҳмадзод будам бо шумо. Сарбаланду пирӯз бошед. Хайр, то гузоришҳои баъди худро эҳтиёт намоед.